аз каду бисёр хӯрокҳои миллӣ омода кардан мумкин аст. Манту бо каду, самбуса ва ширкаду. Ва ман модарам омӯзондагӣ то ҳол ба тарзи омӯзондани модарам истифода мебарам. Кадом ҳолате ки манту карданишам, ҳамун ҳолатҳое ки омӯзондааст, ҳамун ҳолатҳо, ҳамун гапҳо, ҳамун насиҳатҳояш пеши рӯм омада ба ҳамун фикр омода месозам. ман Алиева Маъуда аз шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Чуянгарон, деҳаи Бонгура. Имрӯз мо омода кардани манту бо каду. Ин хӯроки қадима аст. Ҳамагон медонанд, ки бобоёну бибиёни мо мухлиси ҳамин хӯрок ҳастанд. ҳозир мо сар мекунем аз об. Обамон на хунук, на гарми бад. Каме намак меандозем. ба мо лозим аст як дона тухм, намак ва тухми мо якҷоя шуд. Ба мо лозим аст орд. хамири мо, яъне зуолаи мо омода шуд. Мемонем камтар мақсад дам занад. Мегузарем ба қисми тайёр кардани фарш. Яъне асараввал аз пиёз шурӯъ мекунем. Пиёзро бо чунин тарз реза карда ман хурд будам. боре модарам манту мекард. Ба ман фармон дод ки ба тайёр кардани фарш шурӯъ кунам. Ман кадуашро ба рӯда гирифтаму пиёзашро нагуфтам. Барои тез буданаш бисёр метарсидам аз хурдӣ. Ин каду меҳнати худамо. тарзи реза кардани кадуро ба ман модарам омӯзондагӣ то ҳол ба тарзи омӯзондани ҳавай истифода мебарам. Кадом ҳолате ки манту карданишам, ҳамун ҳолатҳое ки омӯзондааст, ҳамун ҳолатҳо, ҳамун гапҳо, ҳамун насиҳатҳояш пеши рӯм омада ба ҳамун фикр омода месозам. Кадуро реза кардем бо пиёз. Ба мо лозим мешавад каме зира, мувофиқи табу завқ, ва каме мурч ва боз намак. Намакро дар мантуи кадугӣ будан кам истифода мебарем, барои он ки бисёриён аз бинанд ки каду ширин бошад. маззаи ширин будани кадуро намак метавонад бигирад. чуноне ки мебинед фарши мо омода шуд. шурӯъ мекунем ба тунук кардани зуолаҳоямон. ба 4 қисм тақсим мекунем. ва бо чунин тарз тунук мекунем. дохили онро орд чошида бо ин тарз мегузорем. якто онҳоро тунук мекунем. боз ба ин тарз мегузорем. қариб ки зуолаи мо тунук шуд. ана ин тарз мегузорем. ба шакли чоркинҷа мебурем. мобайни онро аз так ҳамвор карда, чунки он дарозтар аст, ҳар як кадоми онҳоро рӯи ҳам ҳамвор мекунем. ин тарз ки буридем худаш шакли чоркинҷаро мегирад. ҳамаи онҳоро
کمی افشانده چون که آردهایش ریزد و میگذاریم به قسمی پیچانیدن مانتوی کدوگی. طرز موندیم با این شکل میمونیم. هر یک کدام آن رو موافق زواله هایمون فرش میگذاریم. با این طرز میپیچونیم. آماده کردیم. اکنون میگذاریم به قسم مانتو پزک موندن. با ما سر اول لازم می شود روغن پخته. ما روغن رو به قسم های مانتو پزک میمالیم. هر یک مانتو رو به ظرفمون میگذاریم. به همدیگر نمی چسبونیم چون که در وقت پزاندن میتواند خمیر با همدیگر چسبد. من مانتویم آماده شد. سرپوش ظرفمون رو پوشانیده در بالای آتش بلند میگذاریم. در مدت 20 دقیقه آماده میشود. ما مانتو رو به تفتان ماندیم. انتظار میشویم تا اینکه در مدت 20 دقیقه گفتمون تیار شود. مانتوی ما تیار شد. می‌ذاریم یک مانتوی ما آماده شد. مرحمت کنید.